Ана бародарон азиз, буқача оянда дорад, нархаш 5500 савдо бигам буд. Дӯстон азиз, буқачаи нағз зотӣ 4700 сум савдо шудааст. Бо мефурӯшад. Чанд сум ҳозир? Бо гашта фурӯхта истодааст 5500. Ана дӯстон азиз, бо якта буқаи нағз сиёҳ 10000 сомон, 9500 нарх кардааст. Бародарон азиз, инҷа дута буқаи нағз фарбе. Якташ сиёҳ, якташ сафед 10000 сомонӣ мегӯяд. Бозор ҳар душа якҷоя 17000 сомон нарх кардааст. Ана дӯстони азиз, инҷа бо дута буқа 8500 сомонӣ мегӯяд. Бозор ҳар душа якҷоя 15000 сомон нарх кардааст. 7500 бозор нарх кардааст. Ҳар душа якҷоя. Дӯстон азиз, ана буқачаи майда 4000 сомон, бозор 3300 сом нарх кардааст. Ана бародарон азиз, буқача 5000 сомон, бозор 4300 сом нарх кардааст. 43 бозор нарх кардааст. Бо якта буқача 4500, бозор 3900 сом нарх кардааст. 39 бозор нарх кардааст, нархаш 4500. Бо якта буқача 4200 сом, бозор 3600 сом нарх кардааст. Бародарон азиз, бо якта буқача 5000 сомон, бозор 4300 сом нарх кардааст. 5 мега бозор 43 кардааст. Ана бародарон азиз, бо якта буқаи нағз 5000 сомон, бозор 4500 сом нарх кардааст. Ана бародарон азиз, бо якта буқаи барои бунӣ 5300, бозор 5300 нарх кардааст, нархаш 6000 сомон. Ана бародарон азиз, 4150 сом савдо шуд. 4150 савдо шуд. Ана дӯстон азиз, дута буқача нархаш 8500 сомонӣ, бозор ҳар душа якҷоя 15000 сомон нарх кардааст. 7500 бозор нарх кардааст. Ана бо якта буқаи нағз барои бунӣ так 6300 бозор нарх кардааст, нархаш 7000 сомон. Ана дӯстони азиз, бо якта буқаи нағз барои бунӣ так 7500 мега, бозор 7000 сомон нарх кардааст. Ана бародарон азиз, бо якта буқаи сиёҳ 8500 мега, бозор 7800 сум саҳар қати нарх кардааст, ҳозир 7700 сум нарх. Ана бародарон азиз, бо якта буқаи нағз сиёҳала нархаш 8000 сомон, бозор 7050 сомон нарх кардааст. Ана бародарон азиз, бо якта буқаи сиёҳала 6500, бозор 6100 сум нарх кардааст. Бо якта буқача 7500, бозор 6800 сум нарх кардааст. 68 бозор нарх кардааст, нархаш 75. Ана дӯстони азиз, бо якта буқаи хушрӯ сиёҳ қанча 7000 дедингизми? 7000 сомон, бозор 6500 сум нарх кардааст. 7 мега бозор 65 кардааст. Ана бародарони азиз, се буқа сиёҳала 15000 сомонӣ мега, бозор ана иша 11000 сомон нарх кардааст. Ана иша 12300 сум кардааст. Ана ина 11700 сум бозор нарх кардааст. Ана дӯстони азиз, муноҷинча 3500, бозор 3000 сомон нарх кардааст. Бо якта ғуноҷинча 3000 сомон, бозор 2300 сум нарх кардааст. Бародарони азиз, бо якта ғуноҷинча 3500, бозор 3000 сомон нарх кардааст. Бо якта ғуноҷинча 3000 сомон. Сар хати 27 кардаги будааст, надодааст, ҳозир 2500 сум бозор нарх кардааст. 2800 сум, бозор 2500 нарх кардааст. Бозор 2900 сум нарх кардааст, нархаш 3500 сум. Ана бародарон азиз, иҷада бо дута ғуноҷинча нархаш 4000 сомонӣ будааст, бозор ана инша 3300, ина 3400 бозор нарх кардааст. Ана бо якта ғуноҷинча 3000 сомон, бозор 2550 сум бозор нарх кардааст. 3000 мега, бозор 2550 нарх кардааст. Ана дӯстони азиз, бозор 2300 сум нарх кардааст, нархаш 2600 сум. Инаш чанд сум? Нархи чанд сум? Ана инаш 3700 сум будааст, бозор 3300 нарх кардааст. Ҳар душ ғуноҷинча. На ин буқа будааст, а? Ана инаш буқача, инаш ғуноҷин. Ана дӯстони азиз, бо ҷада дута буқача 3000 чанд? Чанд? 32 28. Ана инаш 3200 сум. Инаш 2800 сум. Чанд? Ана дӯстони азиз, дусола 2500, 1800 сум нарх кардааст. Бозор чанд сум кард? Ана дӯстони азиз, 2500, бозор 2200 сум нарх кардааст. Бо якта ғуноҷинча 2500, бозор 2000 сомон нарх кардааст. Дӯстони азиз, дута буқача 2800 сомонӣ будааст. Ана инша 2500 бозор нарх кардааст. Ана инша 2300 сум нарх кардааст бозор.